алло бача дар куҷо расиди ҳамиҷа дар штем ях кардем бовар кӯ мерасӣ ё намерасӣ майла Чокади, брат? Салом алейкум, брат. Аҳмад меша худсози чокади. Бача мурдем аjdod када намихтам ҷада. Бурак шава, мошинои нав. Ҳамин хел медонӣ ки ҳаминҷура я урсидура хел мошиноро ҳайкна. Наметия карикоша ҳайкни. Кали ҷош такза. Достай мекунӣ ба кар. Брат, бек гарени мошин будай ку? Права дошти, а? Права ҳам хел аввал як вақтҳо доштем ба филм срок истёк шидаги вақт зуд буда ин чизи нав навайда. Кара нигоҳ ки чақриё назан нигоҳ касо. Бача ма хондагием акад. ана я таърус. Дои фикр да арӯсай, а? Хай брат, охи чӣ хела беарӯз намешава охи. Та мефаҳмӣ ку? девушка охи биш охи сармот задагай ба фикрам. Як катагарии духтарура нигоҳ кун. Девушка. Ака? Чӣ шид хаб кардӣ? Ин духтар кӣ буд? Хоҳарам.